ҳукумати тоҷикистон ба вазорати мудофиаи ҷумҳурӣ барои сохтани машқҳои ҳарбӣ дар сарҳад бо Афғонистон қитъаи замин ҷудо кардааст. мувофиқи қарор, қитъаи замин дар ноҳияи Шоҳдони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои истифодаи бемуҳлат ба вазорати мудофиаи Тоҷикистон барои гузарондани машқҳои мунтазами тактикӣ, тирпаронӣ ва ронандагӣ дода мешавад. барои сохтмони машқгоҳ аз заминҳои хоҷагии давлатии Помир дар ноҳияи Шоғнон бо майдони умумии 1075 гектар, аз он 109 гектар чарогоҳ, 0,62 гектар зери дарёҳо, ҷӯйҳо ва сойҳо, 94,98 гектар қумзор, 0,03 гектар зери роҳҳо ва гузаргоҳҳо, 870,59 гектар фурӯ рафта, яш ва шағалдор гирифта мешавад. омадааст дар қарор ба вазорати мудофиаи Тоҷикистон супориш дода шудааст, ки қитъаҳои замини додашударо бо тартиби муқаррар гардида мувофиқи таъйинот ва мақсаднок истифода намоянд. дигар ҷузъиёти масъала аз ҷумла муддати муқарраршуда барои сохтмони машқҳои ҳарбӣ дар ноҳияи Шоғнон дар қарори ҳукумат зикр нашудааст. дар вазорати мудофиаи ҷумҳурӣ низ баъзе плюс муяссар нашуд, ки дар бораи ҷузъиёти сохтмони машқҳои нав маълумот дарёфт кунанд. дар ҳоли ҳозир дар Тоҷикистон дар наздикии марз бо Афғонистон ду машқҳои ҳарбӣ амал мекунанд. Момирак, ки каме дуртар аз шаҳри Кӯлоб ҷойгир шудааст, ва ҳарб майдон воқеъ дар қаламрави ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон. ғайр аз ин каме дуртар аз Душанбе машқҳои Фахробод ва Лоҳур ва дар наздикии шаҳри Бухтар тамрингоҳи Сумбулӣ ҷойгиранд, ки дар он воҳидҳои пойгоҳи низомии 201 Русия мустақар шудаанд.